соли 2018 ки аз ҷониби асосгузори сулҳу ваҳдат пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон соли рушди сайёҳӣ ва ҳунарҳои мардумӣ эълон гардида буд, дар шаҳри Турсунзода озмуни шоми деҳот ва шоми Турсунзода аз рӯи нақша чорабиниҳои мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии шаҳри Турсунзода давоми сол ҳафтае як маротиба ташкил ва гузаронида шуд. бояд гуфт ки ҳадаф аз ташкил намудани чунин озмун кабудизоркунию ободонӣ, вусъат бахшидани корҳои бунёдкорию созандагӣ дар деҳот, боз ҳам зебову ҷолиб гардондани симои шаҳри Турсунзода буд. дар натиҷаи таҳлилу аз назаргузаронии аъзои ҳакамон, деҳаи сомонёни ҷамоати деҳоти ба номи Ҷулалраҳмонов ҷойи аввал, деҳаи Батоши ҷамоати деҳоти Қалатоқ ҷойи дуюм ва деҳаи Баҳористони ҷамоати деҳоти Сешанбе ҷойи сеюмро ишғол намуданд. сохтмони иншоотҳои гуногуни деҳа ба он зарурат дошта, муассисаҳои иҷтимоӣ, кору фаъолияти муассисаҳои иҷтимоӣ, марказҳои саломатӣ, бунгоҳҳои тиббӣ ва он шартҳое ки дар озмун нишон дода шуда буд, вобаста ба нишондод ва шартҳои озмун деҳаҳои беҳтаринро муайян намуданд ва ин албатта оғози кор аст дар доираи иҷрои он супоришҳои муҳтарам пешвои миллат дар паёми навбатиашон ва он корҳоеро ки мо ба анҷом расонидем дар доираи соли 2018 ва соли рушди деҳот, идомабахши кору фаъолияти ҳар як нафари мо шуда метавонад дар пешрафти деҳаҳои шаҳри Турсунзода. эълон гардидани соли 2018 соли рушди сайёҳӣ ва ҳунарҳои мардумӣ агар аз як тараф ба раванди тадриҷан беҳтар намудани сатҳи зиндагии аҳолии кишвар, махсусан сатҳи зиндагии ҳунармандони мардумӣ таъсири бузург расонид, аз тарафи дигар дар баланд бардоштани ифтихори миллӣ ва ҳисси ватандорӣ, инчунин эҳсоси эҳтиром ба ҳунарҳои мардумӣ нақши муассир гузошт. деҳаи мода бисёр корро анҷом ёфтанд. худатон мана чӣ хеле ки дида истиётон ҳамаш вайш ҳамон чандин соло сои мода деҳаи мо ба гузаштан ба кӯприк набуд. мана кӯприк сохтем, зиёда аз 3 километр роҳа асфалт кардем, толори варзишӣ сохта зиёда аз 5000 бех гулҳои ҳар хела шинондем ҳамин сол. сокинони ин гӯшаи кишвар аз эълон гаштани солҳои 2019-2021 солҳои рушди деҳот, сайёҳӣ ва ҳунарҳои мардумӣ боз ҳам рӯҳу илҳоми тоза гирифта ния доранд барои бунёду таҷдиди роҳҳои маҳаллӣ, рушди инфраструктураи сайёҳӣ ва инкишофи ҳунарҳои мардумӣ ба талаботи муосир мутобиқ сохтани сатҳи хизматрасонӣ ва баланд бардоштани некуаҳволии мардум дар ҳар як деҳа ва маҳалли аҳолинишин саҳмгузор бошанд.